Я дизлайк моне накард. Мегум кӯ пулдора инам бояш кунад. ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои ғафз кардани риши худ ё барои баланд кардани қад ё зиёд кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. рақамҳо дар рӯи экран доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия ва берун аз Россия карда мешавад. برادرمون اومده کو چی آورده کو گازه چه صد هزارش نمیاد خیلی اومدم بگی کو مانده های کار آمد رحمت من با استاد شیرینی آورد شیرینی؟ ایجاب درارو نه ایجاب درارو سلام علیکم ما تماشا چیزی آورده که با مزه ده 100,000 شیف Здравия желаем, брат. Табрик муборак шав боша. Якин юристек 100,000 партия. Из голосами Тринама Продакшн поздравляю 1-2-0 100 подписчиков. Hamid! Nurmanyamera! Babaye aziz, irozi akamon 100,000 подписчик qabul karд. Va hamu khotir roz mo akid жертва мешем. Жертва мешай? Жертва. Ачага зайдер маш что гада. О, ака фару гало тагид да. Оператор бинек. камера кадеси акаён камера кадесам бача Хайрат диге 17 автофокус дорад. Что кадакам ми? газа азур омад ҳар як нафарида ки обуна шидаги ҳам бо дарш мешаванд иншоаллоҳ 1 миллион мешамолӣ Иншоаллоҳ. Я дизлайк моне накард. Барои моне. каси мухлиси биаҷай дизлайк Мухлизе касе ки бара шуме бля дизлайк моне. Видо пон дизлайк шida кар кандидатсия на бро. Эй, на хош. Бе. Эй, уже. Ва мекана мехара. Садке, юристи Джей. Что man хелику. Сурат тамондаги ҳар рӯз медояд. Ҷаби ака ки. یه حرامه نه یا Бра. Я ё албекор чара сурат дерси ношам барам салфеткаги мислики бошам Не тугрия. Ҷабала. Ой, детски чиками дорем. نیشته Давид Фарух Хайру Хона сарҷдаса пул дорам метавонам пулочам. Бёхир. ҷош бигирам Ай садаш биброки миллиониш кун. Нек бо камаш накини. не кам мешавад ма тор дури наметавонам акам Да барохи тугрия. Ой, бачи ягон праздник яки бухшур мебири. Яким шахид. Ма 100,000 бошам 30,000 дига мондаги ай. Бористон я хуҷам. инави ширин гапои ширин бизанем фақат хеле гапои талх бемаънӣ нагем Бисёртар ақурачам атибатад. акам ака сахт
акашам шот намехӯшам ё то охири кор тамом تمام شده با تمام تمام بگیریم بخوریم мо нав мики маус расидагим Альмон аз торизамон камер данне ки действия калона инсон ягон гап мегим ку переход нишкияз мешавад акашам шот ина ҳама калонш кудо رحمت کلام رحمت رحمت کلام خیر تمام دادی خدا همه چی خزانده سر ака доди худо чӣ таманиё додӣ таманиё дорум ки ҳамин хизмате ракита нисбати халқ кардестай нисбати планетакни итока барои миллати тоҷика ҳамчун тоҷик эс башариятда хизмат кунӣ ва бидонанд ки тоҷико ки ҳам қадар таманиё дод баъд чӣ чадориё ки ҳамун рӯзе нида ҳама дакаи сорбон чиро када буд канал шо када буд баъд оши сор давдем зиғ буд гуфта буд канал на $53 кор кардага 3-4 моҳ шуда буд коркунишо оз бинен уже 100,000 расид ва даямо мумкин кам уже $200,000 кор кунам бинен чӣ результати хуб нишон додестай ва ҳар яктаи шуморо метавонам михали кадан ва акаи сорбонҷо худо тезтар милон шава ягон авқот маза хӯрем баъд сорбон оз як плюс нисбат дигаи юристо дора аудитория дора не опыте ки дар ҳамин 2 соли фаъолияташ гирифт ҳамин 2 соли фаъолияташ дар вақте ки ин қадар халқ кард ин кор карда чӣ кард хиёл мекунам дар оянда ягон прокурори беҳтарин бишава хубай барои ки барои чӣ барои ки опыт стаже ки ҳозир дора ин қадар робитае ки хади халқ дошт ин стажаш маънои бо чанд кора худ мунобит кардагия ин намешид мумкин агар ҳамин знания юристӣ ҳаминае буд натиҷаи ҳеҷ намешид бибуста грану қариб канал жодалид ма раҳмат акай доди худо даки ҳами канал омада савед дод вақте ки канал омада савед дод гуфт кор кан ҳами канала ма ҳамчунин госэкзамен доштам гос ма рӯи ҳами канал гирифтагим ки дар ин канал ма аввало фақат дар бораи кодекси оила гап мезадам гос дуромадам ки мавзӯъ дар бораи кодекси оила дуромадам тайёр будам ҷавоб дадам яъне ҳама дар бораи оила савол мебуданд ин кодекси оиларо изучат карда буд ва экзамен рафта кодекси оила саволш омада раҳмат ба шумо бародаро ки саволш метен доништа зиёд мекунен ва яке аз кадрои бақувват дар тоҷикистон иншолло боварӣ дорам ки скоро вазифа мегирам моро аёд чора мебурорам моро маҳкам намекунам не изнание ки сорбон дора иншолло мегум ку як прокурори беҳтарин мешавад мегум ку пулдора инам бояш ина фақат дар бораи фун гап зад дар бораи корбудкунӣ гап зад ина фақат ҳамихели мега ин вапче кор надорам одаморо ягон сухани хуб гуфта наметавонад худоамад пулдор шавед